Як, ду, се, хесе. Бас. Шиша қарапас. Қош, ҳақ тамом. Пош. Хе, ина, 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 ина. Шумо чанд сола ҳастед? 51. 51. Оиладор ҳастед? Шукронаи Парвардигор. Фарзанд доред? Не, фарзанд надорам. Эй, бачо. Эй бас. Э, бас, э, ма бовар кардам. 82, 40 сола шудам. 40 сола? Инамин ҳолати зиндагӣ бо ҳамроҳи ҳамсарам, ду бор ҳамсарам ҳомила шуд. Аз сабабе ки ман худам фарзанд надорам, аз сабабе ки намин норасоии зиндагӣ, хостам ба табобат барам, ҳамсарама нигаҳбин кунам, ки ду бор фарзандаша аз даст додем. Сари 2 моҳа ба 3 моҳагӣ. Аз ҳамон ҷиҳат хиҷолат шудам, то ҳозира ашк мерезам. Не, мо свободно, мо биё, мада нигоҳ кун, бибро, бибро, пота биша, бифро, ҳам қарз басай, ҳозираша бифро. Дар маҳаллае ки шумо зиндагӣ мекунед, ҷойҳое мерен, нисбати шумо масхара мекунанд? Раҳим Продак. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, ногуфта намонак, инак мо боз ҳамроҳи бародари азиз Қурбонҷон дар ноҳияи Фархорем. Худо насиб карда бошад, хонаи акаи Фаррухҷон омаем. Бисёри нафарҳои шахсам мешиносанд дар сомонаи Ютуб, Фокси Фархорӣ ба ном болои шиша мебурояд ва бисёр корҳоеро мекунад, ки дар ҳақиқатан ира то меган набинӣ, бовар карданаш амри маҳолай. Ҳозир мегзарем, зиндагӣ анами бародари азиз, анами акаи меҳрабона ба ҳар яке шумо қисса мекунем. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, то охири барнома дар тамошо кунем, лайк, дастгирӣ аз шумо нам қадар хоҳиш дорум. Ягон чи гуфтанӣ, Қурбонҷон? Меравем ба хонаи ака. Рафтем. Фаррух, не, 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 додараш будай. Акаҷои ма чӣ хеле ёфт шуд. Акаи Фаррух шудай, хонадай. Қайниам яке аз бародарони беҳтарин акаи Фаррух. Шумо дар оила чанд касе нака? Дар оила чор нафар, ҳашт нафар, чор бача. Ту чандуми бачаи? Ман се. Номи шумо чи? Абдуқодир. Акаи Абдуқодир. Шумо чӣ кора, мисли акаи Фаррух болои шиша ва мошина ба дандон заводить карда метавонед? Не, ман фақат дарахтои азимҷусса. Болои дарахтои азимҷусса, боло калтана сарша троижда троижда меои? Ана, ба дандон мошина заводить карда наметоне, оне ки авқота қима карда метоне, а? Албатта. Ҳамон значит мешава. Чанд солаи ҳозир худат, ака? Ман насиб кардаро таваллуди 82, 40 сола шудам. 40 сола? Ин роз мебинем, мегӯи талабаи мактаба. Қариб дидум додару. Зинда боша, акар. Ҳамин мардум тамошо кардесан, иншоалло дастгирӣ мекунанд. Агар ки боз шумо бихоҳем, боз зиндагии шахсӣ анами ака Абдуқодира, ака Абдуқодира, зиндагии шахсии ака Абдуқодира низ барнома мекунем, барои ҳар яки шумо пешкаш мекунем. Дӯстони азиз, иҷода мо ҳозир ба дидори акаи Фаррухҷон омадагем, фақат дарша тамошо мекунем, ку чӣ кора карда метавонад. Дӯстони азиз, агар бихоҳем зиндагии анами акаярам барои шумо гап мезанем, дар комментария фикри ақидаи худро бинависем. Салому алейкум. О, акаи Фаррухҷон, биё, биё, ку. Хошҷони мо. Додо, додо, додо. Хошҷон, кадом шамол? Додо, додо. Додо. Чихе, акаҷон? Ина меҳмон шудем, чихе ваъда додем, меҳмон шудем. Диди? Дидоратон шодам. Акарем ваъда додем, миёем, бовар накардем, омадем. Ба як бор дидан дӯст мега, ба дуюм дидан. Ака Қодир, биё ҷо. Биё, ака. Ҷапанига. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳоли мо ваъда додем, ки видеоро напартохтем, аввал сухана анами акай бузург, и акара и қадар мебинен, ҳами қадар дига дар дурунш ҳаст. Саломат бошед. Мо хостем, ки зиндагии анамира ба ҳар яки шумо пешкаш кунем, ҳар як чизро ба ҳар яки шумо бифаҳмонем. Ҳоз мо мехоҳем, ки дарши суҳбата дар тоқагии анами ҳамроҳи Акаҷони азизм, бигзаронем. Чӣ? Гап нест, абачам. Мегзарем, дар як ҷо қатъи ҳами суҳбат мекунем, чунки мо бояд рози дил кунем, якдигара бифаҳмем. Қабул, ака? Рафтем, акаҷон. Инак, дӯстони азиз, шурӯъ мекунем сухани хубро аз даҳони акаи Фаррух ва аз зиндагии анами бародари азиз. Мехоҳам, ки ма ва ҳамаи шумо бифаҳмем, ки анами акаи азизи ма чӣ дард дорад, чӣ хирсандӣ дорад, чӣ ғами зиндагӣ дорад, ай чӣ танқисӣ мекаша. Мехоҳам, ки суҳбатро ҳамроҳи шумо ба анами акаи Фаррухҷон оғоз кунем. Тайёри, акаи Фаррухҷон? Тайёр. Мо ба ҳамвақт барои халқи худм, барои миллати худм ҷоном фидо. Саломат бошед, ака. Якум суол барои шумо чунин, ки шумо чанд сола ҳастед? Шукронаи Парвардигори бузург, 51. Зодаи куҷо? Камтака гап мезадед, мактаби куҷоро хондагиед? Зодаи ноҳияи Фархор, мактаби 25 ба номи Саидқул Турдиев тамом кардам. Баъди вай бо ҳамроҳии устодам, санъаткори бузург Ҳоҷихони Ашур, зодаи Кӯлоб, бо ҳамо ҳамкорӣ кардем. Баъд чанд вақте ҳамин устодам, хок хабараш набарад, аз дунё гузашт. Ман худам ба ҳамин вазъият мондаму нахостам бо актёрҳои дигар ҳамкорӣ кунам. Худам ба худам ҳамин зиндагии худам пеш бурда истодам. Бошад, ташаккури зиёд, ака Фаррухҷон. Шумо чанд сола ҳастед? 51. 51. Оиладор ҳастед? Шукронаи Парвардигор. Фарзанд доред? Не, фарзанд надорам, мешавад дар оянда. Биё, акай Фаррухҷон, ма боварӣ комил дорам, ки анамо тамошобинон анам пишти камера гуфтесанд, ки анами зиндагии шахсии акай Фаррух бораи мо гап зад. Сабаби фарзанддор нашудани шумо дар чиз аст? Чанд оиладор шудагед? Зиндагии шумо дар куҷо мегузарад? Камтар қисса кунед. Ман, шукронаи Худо, ду бор оиладор шудагӣ. Сабаби фарзанддор нашудани ман ҳамин норасоии зиндагӣ, қисми маблағ. Яъне буҷети зиндагӣ? Буҷети зиндагӣ, барои табобати ҳамин ҳамсарам, бо ҳамсарам табобат кардан хел камтарак танқисӣ кашида. Ҳамсарои шумоам мисли худтон ҳамин хел майдаҷусанд? Якташ ҳаст, аз ман баландтар, лекин фарқ аст. Чи фарқ? Дар он ки зиндагӣ хуб. Муҳим зиндагӣ хубай, лек таъна намекунад? Не, шукронаи Парвардигор, ягон ман чанд сол ина бо ин ҳамсари ҳозирам, 8 сол мешавад зиндагӣ. Шукронаи Парвардигор, байни мо ягон муноқиша, ҷидол нест, шукронаи Парвардигор. Шумо аз зани якумтон ҷудо шудагӣ, на? Зани якумтонам мисли худтон буд ё вай қадбаланд? Аз худам андак, як ваҷаб баландтар. Шумо дар оила чанд касе, ака Фаррухҷон? Шукронаи Худо, ҳашт нафар. Чанд писар, чанд духтар? Шукронаи Худо, чор писар, се духтар. Оилаи шумо да ҳаматонам кунед? Не, шукронаи Худо, ду додари бузург дорам. Яки якташ Баҳодур, дигараш Наврӯзҷон мегӯянд. Вай Наврӯзҷон ҳозир дар шаҳри Германия ба мусофират рафтагӣ, барои ҳамин зиндагӣ шуда ба мусофират рафтагӣ, ҳозир дар шаҳри Гермон ҳамунҷа. Кор ва фаъолият кардеса, акай Фаррухҷон? Шумо дар ҳамин қишлоқ чӣ кор мекунед? Ман дар ҳамин қишлоқ, шукронаи Худо, хайр, ҳозир худатон вазъиятҳои зиндагиро, пастию баландии зиндагиро, корҳои давлатӣ нест ё чи нест. Шукронаи Худо, ҳамин қисми оид ба корҳои барқӣ мо саркор дорам худам. Яъне зиндагиро худтон пеш мебаред? Шукронаи Парвардигор. Як чиз дигарам мехоҳам, ки сидқан аз таҳти дил ҷавоб диҳем. Дар маҳаллае ки шумо зиндагӣ мекунед, ҷойҳое мерен, нисбати шумо масхара мекунанд? Ҳақиқати гап. Ҳақиқати гап мегам, качину суханам рост гуфт. Ҷое мешавад, ки меравем, дар рӯямон нагӯянд, дар пасамон мегӯянд. Всё равно одам ба худ аз худаш хиҷолат мешавад ку. Мефаҳмем, мешунавем, андак мешавад, хиҷолат мешавем ҳеҷ. Анами рӯзе ки 50 сола гуфтанак, 50 соли зиндагӣ, аз кадом рӯзи зиндагитон пушаймонед? Маҳз буданам хеле рӯзое, ки Шумо аз анамо рӯзи зиндагитон пушаймон бошед? Ман, суханои Худо, ҳамин қадар чиз аст, аз зиндагим пушаймонӣ надорам, лекин ҷоиш мебиёяд, ки пастию баландии зиндагӣ ҳар хел мешавад. Ҷоиш меояд, ки зиқӣ мекашам, лекин зиқи худам дар дили худам чи меқапам, ба касе намегӯям. Сидқан ягон бор гирья кардагӣ ҳастед? Аз дуромада кардагӣ, ҷоиш омадагӣ кардагӣ. Ҳамо гирьяи шумо, ашки мардак, мегӯянд, ба камтар ба исусу проблема намерезад. Ана мо ҳолати гирья кардани шумо кадом ҳолати зиндагитон буда? Инамин ҳолати зиндагӣ бо ҳамроҳи ҳамсарам. Ду бор ҳамсарам ҳомила шуд. Аз сабабе ки ман худам фарзанд надорам, аз сабабе ки намин норасоию зиндагӣ, хостам ба табобат барам, ҳамсарама нигаҳбин кунам, ки ду бор фарзандаша аз даст додем. Сари 2 моҳа ба 3 моҳагӣ. Аз ҳамон ҷиҳат хиҷолат шудам, то ҳозира ашк мерезам. Чунки шумо 50 рафтем, шумо мехоҳед ки соҳиби фарзанд. Дар зиндагӣ ай ҳама чизи мерос аз падар ва модар мемонад и Фарзанд ҳаст. Барои ҳамин қадар, ҳамин қадар аз зиндагӣ пушаймон дидам. Дидем, дӯстони азиз, шояд бисёрҳо дар анами маҳаллае, ки акай Фаррухҷон зиндагӣ мекунад, фикр кунанд, ки акай Фаррух ё майдахелакай. Лек, дӯстон, як чиз аётон набуранд, ки ҳар як мард бо дар дуруни худаш ғам дорад. Пешае ки ира як гап мегӯян ё як кас дигара, фикр кунед, ки ё ҳам зиндагӣ доранд, ё ҳам азоб доранд, ё ҳам дард доранд. Ма ай ҳар май шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, дӯстони азиз. Мо ҳамроҳи акай Фаррух дина дар як маҳрака, янами санатория, дар як тӯи маросим будем. Ҳамроҳи акай Фаррух шинос шидем, суҳбат кардем. Баъди маърака, пагоҳ, инами рӯзе ки мо омадагим, ҳамроҳи анами суҳбат мунагизонем барномара. Рӯзи дуюми шиносоии мо қатъи акай Фаррух, ки мо дар хона ҳамин меҳмон шудем. И, дӯстони азиз, картаи маҳай, барое ки акай Фаррух карта надошт, додарш ягон кас карта надошт. Ба рӯзигӣ чон ягон каса ма маҷбур намекунам, дӯстони азиз, ё акай Фарруха маҷбур намекунам. Агар кадомед ки хоҳиш дорен, аз барои Аллоҳ бигӯен, ки пула ман мехӯрам ё як каси дигар, майлаш, бигзор, пула ман хӯрдум, не ки пага ҳама мебарем ку. Фардо рӯзи қиёмат пул ҳисоба ҳасади хича дорад ку. Дӯстони азиз, биён, як кор мекунем аз барои Аллоҳ, на барои ма, на барои акай Фаррух, на барои додараш, барое ки ақаллан ҳамун оилаи хиша бара, як курси лечения бигира, як чи кина, ай хичон ёдоварӣ. Дар зиндагӣ як чизам мерос меган, мерос фарзандай, давомдиҳандаи умри ҳар як падару модар. Фаҳмидем, дӯстони азиз? Мева, мева, нами фарзанд ранги мевай. Ин ё дарахтан, мо фарзандон меваем. Меваи дарахт. Ба розигӣ акай Фаррух, анам картаи май, Алифбанк, корти миллии Алифбанк, ба ному насаби ма Зиёев Раҳим, ба номерои телефони дастии худам 905 33 64 42 регистрация кардагия. Дӯстони азиз, кадомед ки бовар намекунед, занг бизанед. Номерои мара бисёри мухлисон медонанд. Биен, акай Фаррухам пурсен, ки мо ягон махинатсия, ягон чӣ кардагӣ бошем, мо Худо дорем, на акай Фаррух метарсем, на ягон каси дигар, ё акай Фаррух мо қарздор нестем. Хеласай, яъне картаи ма Алиф Банк 50 58 27 02 87 71 21 36. Ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, нафароне ки дастгирӣ намекунед, нафароне ки дастгирӣ мекунед, миннат мекунед, дар кор нест. Ҳамин хоки пои ҳамаи шумошам дар кор нест. Не ки касоне ки сидқан мепартоен, аз барои Аллоҳ барои акай мара беминнат шавам, барое ки ман медонам, ҳози картам мондам, номер телефон мондам. Оле бисёриш мега: «Раҳим, ту ҳаромхӯри». Хеле майлаш, ман ҳаромхӯр бошам, не ки Худованд мара бидонам. Басай, ман аз ягон бандаш, мисол, ягон тарс ҳарос надорам. Мақсад, ҳамаи чиз мешава. Ҳозир мехоҳам, ки дар байни барнома анамо болои шиша баромадани акаҷони азиза сар кунем, баъд боз давоми барномара пешкаши шумо кунем. Мегзарем, дӯстони азиз, ба болои шиша баромадани акаи Фаррух, ку мебинем, чира барои мо пешниҳод мекунад. Тӯраси, ака, марҳамат, мерем. Ина, дӯстони азиз, сар мекунем. Ака Фаррух ку, шишора шути бигир, биёр. Бози анангуда. Фаррух. Биё. Мо ҳаминҷа. Ака ку, биё. Ҷонам фидода, кош ҷони ҷунме. Балатҳо барои чи айбу? Барои шикастани инамиҷа. Ҳаминҷада мешава? Мешава. Ина. Барои шикастани ҳамин шишаҳо. Шишора хеле мешканем. Ёрдам. Ана, ай чӣ сар мекунем, акай Фаррух? Баъд ҳам шикастан ҳам шишаҳо. Ира бояд худат бишканӣ ё любой кас шикаста метавонад? Кадом мехоҳад? Буш, Қошҷон, ту нашканӣ, ман намешканам. Не ки додо, аввал худат мегӯм. Ту якум бигӣ. Бисмиллоҳи раҳмони Хай, раҳим. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ният ба кори хер, лаънат ба кори шайтон. Аллоҳу акбар. Акай Фаррух, и ягон сир дорай? Не, ҳеҷ Пир сир мир дорай? Пир дорам. Ман пири ман Усмон Қавон мегӯям, аз шаҳртузи Бӯғистони муайян мекунам. Хеле бояд замон қоӣ мекардем. Рафтем. Пеш барои рафтем. Ягон чӣ бастагӣ нестани? Не, Оли оли ту дага мезанӣ. Ина, дӯстони азиз, як, ду, се, рафтем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Эҳтиёт кунед, ки дар чашмотон напара, бо мара гунаҳгор накунед, а? А майдам хеле майда мекунӣ, ака. О, Ина, дӯстони азиз. Ва! Ин бача чош рафташи. Қошҷоне. Куштаним яча. Додо, ҳамитари кор мекардем, мо нон медода. Ай, мо барои кием? Мо барои шумо зиндагӣ ҳам. Оли мо сар нокада вайрон кардем. Даста бирӣ. Не, набрида. Қариб Яки мебурӣ. беҳуда нагуфтем, ки ҳар як аз гирча буда. Ба қоидаи Ҳар задани бехатарӣ сӯзангар, як задани ба оҳангар. қоидаи бехатарӣ риоя кардан дар кор. Ина нигоҳ кун, ёра пари. Тӯли чанд сола ин корта мекунӣ, ака? Ҳамаш 8 сол зиёд шуд. 8 сол? Чанд сол да шогирд истода, ягон моҳ, сол? Ман Аса корта кардан буда. 4 сол зиёд ҳамин. Ин оз мисол метавоне, ки баъди ҳамин чиза мо да нишон додан, ина мисол Раҳим ё мара болои шаб ро ягон ҷо набра? Барои чӣ не? Яки додо ғайри ман. Не, Қошҷон, ман мефурам худатан. Анам Қурбон мебурам, ман ҷуръат намекунам. Ой, додо, бре, ягон чӣ нашид ба. Ман метавонам, ки дар пеш чашми худам дар Ана, Бешама тохаги Ина азиз, наман куро. то охирша тамошо кунем, ҳақиқата гап мезанем, куина мебинем, сириш дар як буромадан. Ман тохаги наметавонам, қати Раҳим бре, отдельно Дар ташкил кунем. тохагӣ наметунӣ. Не. Ҷавобгӯ нестӣ, а? Не, ҷавобгӯ нестам. Дар пеш худам бошад, ман худам бо тамом мамнуният ҷавоб медиҳам ба ҳамаш. Биё, только осторожно. Биё, биё. Да. Биё, Қувоҷон. Ана, дӯстони азиз, гуфтанӣ ҳастам, ки баъд ае бо Қурбон меброя, иш бе басварения. Не, ман агар хоҳад, марҳамат, нури дида, ман чӣ мекунам, дар пеши чашми худам Не, ҷавоб ҳаминҷада мегӯям. ки мақсад, ки мардум бифаҳмад, ки ҳамин чиз пир дорай, ҳар кас наметавона буромада. Барои чӣ не? Ҳамон вақт Ана хеле бо майдаш мекунӣ. Не, як Ҳаво чуқуро пас шавор, додо. Ҳамаш нормал. Додо? Ба худо, ман шок да ғалтидам. Брата, ба мара бовардаси? Диди, брат, салом алейкум. Акаҷон, пешакӣ бун, ки дар сабт рафтеста. Если чо, хоҳиш боше, мараман, если чо. Ҳеҷ гап надорай ки. Усбе, ҳамон басай, накунед. Басай, ана оз як чиза бигӯем, ки бо пушта ягон чи бастагӣ нестӣ? Не, ҳозир худатон. Лаблиш мекунам гу. Лаблиш не, лаблиш пол мешавад. Камкам шӯхӣ менӣ. Хай, 15% буган қала. Пол, пол. Полчаса. Полчаса, половина. Половина, да, да. Рафтем, дӯстони азиз, бисмиллоҳи раҳмон, ана. Ният ба кори хайр, лаънат ба кори шайтон. Аллоҳу акбар. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. О, бача. Ба қоидаи бехатарӣ риоя кардан дар кор. Ин е кор безе баҷуро. Вазъият муташадниҷа ё мутагашнич? Мутарайҳон. Мутарайҳон. Бача. Агар ҳамин шиша чанд бисёр боша, хуба ё кам? Мада фарқаш нест. Бо фреб. Ада ту ҷонаме. Ҳоҷ бес. Хоши ҷун. Ҷун. Ҳоҷ бес. Ҳамон ҷаш агар прикол накун. Ҷаш серьёз мерава. Рафтем. Рафтам. Ака Фарзон, тайёрӣ? Рафтем. Тайёрам. Рафтем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳеҷ чиз нест, ҳа? Тай по тоза. Ман шоҳидӣ метам. Полный ҳама тарафа ягон камбудӣ, проблема нест. Не, не. Не. Бадани. Хунрех чи ама? Хунам хунам резад ку, ман чувство намекунам. Ягон майда дигаргунӣ намебинам. Ку сини камера буд. Марҳамат. Биё, ман ақиб хаму дада нағалти. Э, ма ами худ нағалти, ма айлаш. На дидем. Реально. Дилшод мебрӯй? Не, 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 ман хост. Биё, хашҷон. Қатки, хвот биё. Хати анами акай Қодирҷон. Акай Қодирҷон. Майлаш. Акай Қодирҷон. Майлаш, нури дида. Ма ба худо қасам, уже дидам, шок. Ма, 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 поша, ҳамсоя ма поша, дидим тари. Ө, додое. Э, пушти скотч дора намеша, скотч пича бикан. Ку? Хошҷон, ягон чиз ҳаста дар ту ҷунун? Не, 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 не. Неста? Не, та. Ҳама тарафа Ҳама гарантия. Полный? 100%. Ай, ҷонам фидотон. У шиша тез оҳана мебирам, скотч чия? Э, биё, дадам, ин одам чичида ку? Эй, бачо. Э, бача. Э, ва! Э, бас, э, ма бовар кардам. Биё, бузбалай хушуд, биё. Оле, оле, аввал бе ба даст хун намебирӣ. Не, ягон майда. Сака, усу сака. Анам хел бубрӯе ку. Як поитон. Бай, ари мусмуга ба мебахши мёне аввал. Не, не, ки ку ака, ака Фарух, ай буй ака наскиам намбри. Намбри. Ай буй шай шай тош. Як поитон амонин, як ду се мегум, баъд рост бесем. Общий план биги, ки кадр би, общий план биги. Як, ду, се, хесе. Бахш. Шиша қарапа. Хош. Хош, ҳаки по тамом. Хош бубро. Хе, ина, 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 ина. Бухрӯе. Додоз биём хибс. Маро дастум. Оз бес бес шапкама гум накунед. Ки бе шапкама чикор мекунад? Ина марҳамат. Ина дар ҳақиқатан кам хӯра мега хунум. Бародари азиз, хун ҳам ома бошад ку, ман дар назарам наметобад. Ин хун хуни шодие. Барои ки бародари ма ба пеш мо омадан, аз хотири шумо ин хуни шодие мара ягон майда вазминӣ надорад. Нури дида тоиста. Ана навбати қурбон мешавад? Э, не, чай пас алапа раҳим поли айкала срукладе ро. Меброрам. Хош қат мефурӯшам. Додо, ман беҳиш мешам. Ин бача ин риска. Тарс надорӣ? Дорум. Ҳам катарсе дорум. Уже боле худат ро ту мара талаб. Тарс дода боша намешавад. Ва уже уже ина, ина, ман мебурам, ина нигоҳ кун, ина нигоҳ, ина. И лавлавакош да. Ина чӣ бугум бубрум, ака? Чӣ бугум бубрум? Ҳичи нами, гӯш кун. Рӯпаруи ман биё. Рӯпаруи ман биё. Чи дастам мара битир, чишми мара нигоҳ кар, бубу, ягон гап намекунӣ. Яке бубра чӣ? Ма ҷавоб мегӯм. Бубрам ё худ чувствуд намекунӣ. Худ баъд месӯзам, Биё. Общий план омеса камера. Тайёрӣ? Ҳам сад фоиз. Вообще тарс надорам. Тарс надорӣ. Худо нигаҳбон, биё. Як пой роста. Пой рост аввал. Нигоҳ накун. Не, мо. Свободно мо. Мо. Биё. Мада нигоҳ кун, бибро. Бибро. Пота биша. Бифро, ҳам қарз басай озӣ баша. Бифро. О, бифро. Раҳим Продакшн! Раҳимҷон, розиям кора. Ба худо, ака, ай замин то осмон дидем, дӯстони азиз. Ба худо қасам. Аллоҳ Ина, ина, акбар. ина, ина, ина. Ина нигоҳ кун. Ягон па хун Хун наёмада, нигоҳ кун. Значит, ҳама чи аввал боварӣ буда, я? О, Чизи аввал. Чашм баъд зуромад. Агар одам қавӣ Агар набоша, намешавад. Агар ту Дар чашмои ман нигоҳ карда чӣ намекардӣ ку, мумкин ягон чиз мешид, ки ман ҷавобгӯ будам барам. Ина, ака Фарҳод, ҷоном. Ис бигзара. Ина, ҳамин гуфтагӣ мо, дӯстони азиз, худо насиб карда боша. Э, ту нака ки ту занак намешава. Ба қоида бехатар. Мақсад фақат дальше тамошо кунед, акай Фаррухҷон. Ма дар анам шоҳидии тамошобинон ваъда метам, ки иншоалло тура дастгирӣ мекунам, ака, бо группадан бачаҳо хат. Ина, бо рӯзои наздик фарҳодсаҳнаода мегирам. Фақат якум саҳнааш мебурояд, дастгирӣ адуши кунед, барномаро дастгирӣ кунед. Касоне ки боварӣ надоред, марҳамат, биен ноҳияи Фархор, пеши санатория. Ана, бес, ина биё, акай Абдуқодир, иҷа биё. Ина, нигоҳ кунед, санатория биёне. И дар анамҷа охранника ҳама вақт меёбенишон, гуфтанаш осон аст. Ина, дӯстони азиз, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Ҳазор раҳмат калом барои то охир тамошо кардани барнома. Дастгира нисбати анаи бародаро аёд набурдем. Хайр, дӯстони азиз, ба фикрам, шои хуб беҳтарин шид. Акай Фаррухҷон, шумо дар тарафҳои санатория, совхози Гулшан меган, ҳамҷа дар ҳамҷа зиндагӣ мекунед? Пеш мегуфтанд, ки совхози 50-солагии Тоҷикистон, участка Гулшан, лекин ҳозир совхозаш барҳам хӯрдагӣ, участкаи Гулшанаш мондагӣ. Шумо дар иҷа дар хонаи ки зиндагӣ мекунед? Хонаи шахсӣ худтон надоред? Чӣ хеле накардед? Не, ин хонаи бародарам, бачаи амакмон ҳаст. Ман ҳамиҷа ҳамчун квартирант ҳамиҷа зиндагӣ мекунам. Пули квартира метиҳӣ? Не. Фақат нигоҳбини хона? Нигоҳбин, гирди гӯшаи хонаро нигоҳ мекунем, ба тозагӣ ҳама тарафа нигоҳ мекунем, ки ҳамун бародар. Мақсад, ака, и гуфтанӣ нест, ки як соли дигар зиндагӣ мекунем, 10 соли зиндагӣ мекунем. Яке мабодо пага ё рӯзи дигар ё як сол пас бия, шуморо хизмат куҷо мерем, ака? Ягон сарпаноҳи дигар дорем? Не, аз куҷо? Ҳамин қадар мегӯям, ки фикри ҳамин хона доштам, лекин аз даст ба дастгирӣ нарасидем да. Яъне ҳамон қадар маош меоян, ҳамон қадар маблағи ҷамъ мекунем, ба зиндагӣ ҳила мерасад. Сар ба сар мешавад. Як чиз дигара, дӯстони азиз, ба ҳар яке шумо пешниҳод кунам. Акаҷони азизи ман, ҳамин ҳунарҳое ки ҳозир барои ҳар яке мо шумо нишон дод, анамира метавонад, ки дар тамоми тӯю маъракаҳо, маросимҳо, ҷашни анами арӯсӣ пешкаши анам мардум кунад, яъне як шоу барнома кунад. Дӯстони азиз, агар кадомед мехоҳед, ба кадом хотир и ҳамчун як ёрдам мешава ба акай Фаррухҷон, ҳам зиндагии пеш мерава. Шумо 50 сум метавонед, 100 сум метавонед, гап сари пул несай, не ки ҳунар сайқал додани ҳунари акай Фаррухҷон ва хушбахтии анами оила. Дӯстони азиз, ман фикр мекунам, ҳамаи шумо розӣ мешавед. Дӯстони азиз, касоне ки мехоҳед акай Фаррухҷонро дар тӯи маъракатон даъват кунед, боз номерои боварӣ ма ҳаста, через ман меёвем, чунки акай Фаррух телефон надорад. Агар дастгирӣ зур шавад, бо ман Душанбе телефонаш мегирем, меёрам акай Фаррухҷонда, як симкарта дига подаркаш мекунем, акама дастгирӣ мекунем. Бо дальше ишон метавем, чанд сум дар кирта гузашт, чанд кас дастгирӣ кард акай Фарруха. Нури дида. Акай Фаррух, ягон дуо, ягон сухани хуб ба ном нафармоед, ки нисбати шумо дастгирӣ мекунад, гап мезанем. Ман ҳама вақт ба халқи тоҷикам, ба миллати худам мегӯям, ки куҷое бошанд, сарасон сабз, рӯҳашон зебо, вуҷудашон бебало, илоҳо, ҳар куҷо бошанд, нигаҳбоншон Худо буд. Омин, Аллоҳу акбар. Ина, дӯстони азиз, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Як хайри шумо зиндагии акай Фарруха дигар мекунад. Хайр.